Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза фақат говҳои ҷӯшоанд. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва ҳамун дастгирии худро фаромӯш накунед. Ин рақамҳои телефон, ки ҷое ки маъқултонай, саҳми худро гузаронед. Иншоалло мо мерем, камера мекунем, пешкаш шумо мекунем ва ҳамун дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видеонавора лайки бо бигиря биҷиқед, видеои моро поделиться кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман подписаться кунед, чунки беҳтарин видеоҳоро ждать кунед. Дар ин канал иншоалло беҳтарин видеоҳо мешавад. Худованд нигаҳбонтон бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Алҳамдулиллаҳ. Ина ина саломтон мегам. Ина ака, хай ба бародарои ғариб чӣ мегӯӣ? Бароям бародарои ғариб ҳамин ко сиёнка ко 10,000 мегӯм, 10 шир дора, ки дуюм мефурӯшад, хуб дора. Ина бародаро 10,000 мега, 10 литр шир дора. Аҳлакай дуюм 10,000 да мети. Хачай дуюм зур. Иран сиёнка ко ира мираме. Ҳоҷирам биги, ҳоҷирам. Чӣ мегӯ ака? Ҳоҷи чӣ мегӯ? Бачаи мардуми ғариб чӣ мегӯ? Синашам сиёнка ко. Моли аҳлай бугу 8 литр шир дора. 8 литр шир дора. Бахшиш бародаро, мо 10 литр гуфтем, 8 литр доштааст. Не, 8 то 10 тара дора. 8 то 10 ё? 8 то 10. 8 то 10. Нарх 10,000. 10 мегум, нарх кареси нака. Якам 8 то 8 8 9 кеза бозор нарх кареси. Ина бародаро. Ёша ака. Бародаро гови ҷӯшо нархша 9000 мега, бозорда 8200 шикард. Қачай. И чанд қай шир медода боша ака? 4 литр. 4 литр шир дора бародаро. Бозор 8200 шикард яна? Буха дора, буха. Бусалаш буқачай. Бозорда 8000. Ина ина ака. Хай салом буге ғарибора, хай ина. Ҳама то зинда боше, Худо нигаҳбонтон боша. Ина 9000 муомила дорад, бусалаш буқа қариб чени худаш дега. Хошо, ина бародаро. 9000 гуфтайсан, дар бозор 8200 шикардем. Ина бародаро гови фурӯшӣ. Нархша 12000 гуфтӣ? 12000? 12000 сомош мега. Ина гусалаш ду моҳа ва чанд рӯза гуфтӣ? Ду моҳа ду рӯза шудааст. Гусалаш ду моҳа ду рӯза. Бозор чанд шика боша? 12. Бозор чанд шика? 9 кардам. Бозор да 9000 шикан додагиш нест бародаро. 12000 мега, бо савдо мешавад. Дар бозор 9000 шикан надодакаш. Гови зард гусалаш роноҷинай. Ира чанд сум гуфтӣ? 6000. 6000 сомонаш мега. Бозор чанд чикар ака? Бозорда 5500 чикар, додагиш нест да 5500. 6000 сомон нархша мега. Ина бародаро гови ҷӯшо бистумша бине бародар. И чанд ҳазор шикаи? 8000. 8000 сомонаш мега. Бозор чанд шика? 73000 да надодаш, 7300 да надодаш асташ. И шир чанд хай медодаш? 10 литр бародаро гарантияй. 10 литр шир гарантия аст. Гови ҷӯшо. Гусалаш ба қача. Бародаро гови ҷӯшо. Гусалашай 7500 мега. 7,5 нархша 7500 сомон мега, бо савдо мешавад. 7500 сомон шига. Бозор чанд шика? Бозор 67 6700 6800 шика додагиш нест. Гусалаш ғаноҷинакай. Бародаро гови ҷӯшо ғуноҷина ё? Ғуноҷинака. Нархша чанд назар гуфтӣ? 8000 гуфтем. 8000 сомонаш мега, бо савдо мешавад. Бозор чанд шикар? Бозор 76 75. Бозор 7500 7600 шикар аст, надодааст шайха бародаро. И шир чанд хай медодам? 2 литр дора, 3 литр дора, озинеса 2 литр дора, гусалаш калон шуда. Гусалаш калон шуда, 2 литр шир дора. Якум мешавад 3-4 литр шир ҳаст. Бародаро гови ҷушо. Ширдороз я? Бағаза я? А гови бағаз даст бародаро, бахшиш мо ҷушо гуфтем. Гов бағаза. Нархша чанд ка яка? 5.5. 5.5 ҳазори сомонаш мега. Бозор чанд чика? Бозорда 4800 чика, додагиш нест. 4800. Гов бағаза. Бародаро гови ҷушо гусалашай. Хонуҷинай гусалаш. Нархша чанд ка яка? Чандай нархаш? 7600. Бозорда 6000 шударгиян. Нарх 7000, бозорда 6000 шудан додагиш нест. И чанд қай шир медода бошака? Шир моли дашт гашт. Дина дашт овардиаша? Фаҳмо, фаҳмо. Ин моли дашт да кӯҳо мегарда бародаро, маълум шираш чанд қа. Шир бухорони кушол видео ки бухорони ким шир. Шир дорина. Салаш хунуҷинай гов ҷушо. Оли ёшая? 6000-ш мега. 6000-ш мега. Бозор чанд чикар ака? Бозор то 5. То 5000 бозор кардишан додагиш нест. 6000-ш мега, бозорда 5000 шудан надодаст. Салаш хунуҷинай. И чанд қай шир медода боша? Ҳам гусалаш мехӯраша? Гусалаш мехӯрдаст шиша. Бародаро гови ҷушо бақачашай. Бақаш чени хеле шидаги. Ира чанд сум яка? 10.5 ҳазор бегам. 10.5 ҳазор сомонаш мега. Бозор чанд чика? Бозор 85. 85. Бозорда 8500 чика. Бозорда 8500 чика. Шир чанд қай медода боша? 5 литр бародаро шир дора. И бақаша. Бақаш чени хеле шидаги. Ина бародаро гови бегӯш. Гора нишқия кас даромада гӯшош бурида пахта. Бародаро, ира чанд сум мегӯӣ? Ира бозор 3.5 када мегӯм ай 4 болоя чи бият небиш буро. Бозор да 3.5 ҳазор шкагиан бародаро мега ки ай 4000 боло боша. Марҳамат. Шир чанд қай? Шир чанд қай медода боша? Сар бега 4-5 литр метия. Сар бега 4-5 литр шир дора бародаро. Гови ҷушо. Ҳеҷ конам. Ина бародаро гови ҷушо. И бағазай чун ё? Бағаза ина бародаро гови бағаз. Нархш чандай? 7.5 гуфтӣ? 7.5 ҳазор сомонаш мега. Бозор чанд чика? Бозорда бародаро 6.5 ҳазорш кардиян додагиш нест 6.5. 7.5 ҳазор сомонаш мега. Бозорда 6.5 ҳазор надодаст. Гови ҷушо. Бародаро гови сияҳ ҷушо. И бақачашай. И бақачашай чени худаш дагиай. Ира нархша чанд кай яка? 15? 15 ҳазор сомонаш мега. Қатъиян бақачаша? Қатъи бақачаш 15 ҳазор сомонаш мебахшад. Бозор чанд чикар ака? Бозор чанд? 11? Бозор да 11 ҳазор надодагиш нест. 15 ҳазор сомон ҳардиш нарх. Бародаро гови ҷушо гусалашай. Қачая? Ғуноҷиная? Ғуноҷинай. 7.5 ҳазор шуд қати гусалаш. Бе гусала 5 ҳазор. Гусала 5 ҳазор сомонаш мега, гусала қати 7.5 ҳазор сомон. Гови ҷушо. Бародаро гови ҷушои гусалашай. Ғуноҷина ё? Ё бақача, ай бақача. Чанд ҳазор гуфтӣ нархша? 11 ҳазорш мега, бо савдо мешава. На 10 та надодиша? На бозор да 10 ҳазор шкан додагиш нест. Гови фарбӣ. И бағза ё шикам шамта дамай хурдагӣ ай? Гусалаш да ҳафтаина. Не шикамаш бо дамай. И чанд қай шир медода гӯшака? 6-7 литр метиёд. Ду таша гусалаш мехӯрад, 6-7 литр шир медод. Гови ҷӯшо иша нархша 7,5 ҳазор сомон буда. Ира бозор чанд ка буша иша рака? Шашнимиш ка агиам? Бозорда шашнимиш кам бародара додагиш нест. 7 ҳазор сомон нархаш. Гови ҷӯшо. Гови ҷӯшо бародаро. Ин бағазай чума? Шикамаш дам. Чанд ҳазораш мегӯя ка? Сумаш чанда? 6 ҳазораш мега, бу савдо мешавад. Бозор чанд чика? Бозор чанд? Мебахши. Чормим? Бозорда 4,5 ҳазораш кан. Додагиш нест. Бозорда 4,5 ҳазораш кан. Додагиш нест.